Салому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб бародарон, кадоми дар канали мо бори аввалан эҳтиромона хоҳиш мекунем ки обуна шавен, чунки мо ҳар рӯз хонаҳои нав мепартоем. Ва як хоҳиши дига дорем бародарое ки комментариҳои қабеҳ менависен. Бародаро мақсад дар кор нестам, чиз кадоми хонахарен будурен чиста хонаро тамошо кунен, кадоме ки хонахар нестен тамошо ҳам кунен, гапҳои қабеҳ нанависен, чунки ҳамаи соҳибои хонаҳо мақсад медонанд видеоро мебинанд. Раҳмати калон кадоме ки мефаҳма. Ва нашуд реклама мегӯем ки номерои админда занг мезанен. خب خونه نوبتی ما برادرها ناحیه رودکی در قرار داره، لنسکی رایون دهه بهارستان. این خونه را برداشتگی بود صاحب خونه ای راستی در کراچی. خونه را هم خیلی موندگی دیگه داشتی استرویکش نکردگی. این ایره دیدسن، ایره مقصد با نزدیکی چی میشه و گفتی سانگه سنگ پانس بودگن سمن میشه، پول بیتون میشه. خب دوستان نزدیکی خونه در 300 متر نرفته مغازین، مکتب، همه چی هست. طرفی رودکی ده دهه بهارستان اینا در گذشت. بسم الله الرحمن الرحیم. میدانم و درون خونه یک خونه دیگه فروشی زمین برادرها نه نشون میتیم گیر با گیر سمین بلاک برداشتگی زبور. خونه قرار داره در ناحیه سینو باری بازاری باغدا میشوه. خونه کوچه کنستیتوسیا 13 سوتیقه برادرها، مکتب نزدیکه، اوپو همه چی هست، همه چی هست. нархи хона бародаро $24,000 бо муомила дора. Ина фунда меча поли бардоштаги 13 сотиқ. номерои телефон ака чанда? 933 18 44 04. занг занед бародаро бо савдо кунем. инамиҷа забур нахи маҳкам меша ба пишти хона, пеши хона. ина خب общий 13 сотиқ замин, ду хона байнаи тарафай, ду хона се бачора. парада времянка хона кадагиай, мақсад иҷа оли ремонтш нестай. намиҷа ду хона кадагиай се бачора, мубайниш калидор. иҷа ҷои туалет кадагиам ки пака времянка. мақсад иҷара метавонед бигирен. обош ҳаст, обои ҷо прамояй светам ҳастай. ҳавлиш 13 сотиқ. инаи пара ҷои агарот бигем, ҷои канализатсия надора, септик надора, пака ҳеҷ кадагӣ нестай. поли хона якум дуюм ба сохтагиай пенаблок, байни якум дуюм манали тасмапоис, ҳама чи арматурои чотки қати бардоштагиай хонара. ҳай подвалш торика, подвалш ҳам як шава мебинем. инам нишон метем. хонаи нами хелам ҳамааш. подвалш баландиш дунима ам хелам ба фикрам. хонаи ягон чи кадаги нестай, перегородка ягон кор кадаги нестаиш. ҳозир нигоҳ кунед дӯстон, хона дарозиш ба паҳмиш 11 ба 11 меша, дарун 10 ба 10 мешава. где-то ҳар як этаж 100 квадрат, 300 квадрат меша. қати подвали сокунем общий 300 квадратай. хоб ина лестница ҳозир мебарем ба як мошина. ина поням кадагиай се тризаис тризаи пеш мисоли ҷа хонаашон
номаълум аст чӣ хел мешавад. Одаме ки мехара худаш мекина хонуша. Пулни бетонаш рехтагиай ташам. 100 квадрат. Я дим этажи на это намедунам ки ба дарун чӣ хел лесница меша. Оз лесницаш ҳам хел мондагиай. Ба фикрам мумкин ҳамита шава. Ҳозир мебурем ба боло мебинем. Хоб, ина дим этаж. Дим этажам 100 квадрат. Дим этажда ду тризаи бар дора. Ду тризаи пеш. Ду тризаи бар. Поёнда сетаи будай бар. Болода детаи. Болошам пеноблок. Полнахи тасма рехтагиа гир ба гирд. Кришаш тахтои нав задагиа ҳамаш чӯтка. Ҳаку маълумоти чӣ наметем барои хона, барое ки чунон ки дестин ин пеши хона мақсад дар рӯза бигем. Барое ки чизем надора ки гап занем. И барои бародарое ки хонаи чӣ меган арзонтар ё ки ака арзониша намегум, ягон одаме ки мақсад чиста ба вкуси худаш каданияи хонара дар трезаша ё ки ремонти даруниша чанд дар хона мекуна, барои ҳама бародарои мақсад. Хоб, оз мефарем бо даҳши гап мезанем. Не пеши балконаш мешавад. Криша тункай. Не бетони подвал. Мекунем ҷара бетони подвал бароси. Добре, каша симка намекунем. Гуфтем ки дар хона дора бал калидор дора. монтажош бировардагӣ неста, ҳеҷ кӯкарагӣ неста, хонара фақат бардоштагӣ тамом. Хоб, як бор дига гап мезанем дӯстон. ноҳияи рӯдакӣ, ленский район, деҳаи баҳористон. хона 11 ба 11, дарунаш 10 ба 10 мешавад. 3 аз 10 8 сотиқ. ду дар хона се бачао време кадаи парай. И парада хона оли чӣ кадагӣ нестай. Квадрат 300 квадрат общий. Ба хона ба пеноблок сохта шудагиай. Подвал полни бетон. Общий нархи хона дӯстон 410 000 сомон. 410 000 сомон бо савдо мешава мақсад. номерои телефон 30 66 17 55. зан занен, муомила дора бо хона. Ака чӣ мешава? Савдо алиш мешава? Чӣ мешава? Алиши вариант дора, новостройка боша. Ленский район. Квартира? Квартира. Чанд хона? Чанд квадрат? Хонаган 50 квадрат боша бо гап мезанем. Айна алиши ҳам меша. Ба мошин ба хеле намеша. Мошин ҳамеша 10015 боло боша. 10015. А рассрочка ягон кредит намеша? Не, кредит. Си тамом. گفتیم مکتب مگزین همه چی نزدیک بهارستان 49. خب رحمتی کلام برادران